Ассалому алайкум апаву хоҳарони азиз. Эълони навбатии ман барои занҳои хонашин. Ҳар яке шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунам. Ба шумо маълумоти олӣ лозим нест. Донистани забони русӣ ҳам дар кор нест. Аз хона ба ягон ҷо баромадан лозим нест. Шумо метавонедтон аз назди фарзандонатон дур нашуда баробари кори хона боз пул ҳам кор кунедтон. Омӯзишҳо ҳамааш бепул аст. Ман шахсан худам ба худ боварии калон надоштам. Ман метарсидам корро оғоз кардан, валекин ман ба худ як имконият додам ки корро оғоз кунам. Худо ба ҳазор бор шукр ки ман аллакай маошҳои хуб гирифта истодаам. Ва ғайр аз оне ки мо ҳар 3 ҳафта маош мегирем, боз бонусҳои калони пулӣ ба мо дода мешавад аз тарафи компания. Ягон ҷои қиёниш нест. Ҳар яке шуморо то ба маошҳои хуб баромаданатон мо дастгирӣ мекунем. Ҳамаашро ёд медиҳем. Ба ҳамин номерои ватсапи ман нависед, ман ҳамаашро хубтар мефаҳмонам. маълумоти пурра равон мекунам. Ташаккури зиёд. Ба диққататон.